ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Барои баланд бардоштани интизоми пиёдагардон ва пешгирии сатҳи садаманокӣ бо иштироки онҳо, кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза дар роҳҳои мошингарди шаҳри Душанбе чорабиниҳои таъсирнок мегузаронанд. Вале ҳанӯзам ҳастанд шаҳрвандоне ки роҳи мошингардро аз ҷойҳои номуайян мегузаранд. Чаро аксар пиёдагардон аз роҳҳои зеризаминӣ истифода намебаранд? Сабаб, омил, пешниҳод ва талабот чист? Ба ин ва дигар суолҳои мо имрӯз ҳамсуҳбатони мо посух мегӯянд. Юсуфҷон Эмомзода, сардори шӯъбаи бозрасии давлатии автомобили раёсати вазорати кори дохилӣ дар шаҳри Душанбе ва Мирзохон Саидов, нозири калони шӯъбаи ташвиқоту тарғиботи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобили раёсати вазорати кори дохилӣ дар шаҳри Душанбе. Дар оғоз мехостам гуфта бошед ки имрӯз дар роҳҳои мошингарди шаҳри Душанбе кадом чорабиниҳои мақсаднок ҷараён дорад? дар ҳамин 3 моҳи соли ҷорӣ бо мутобиқи супориши роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар 3 марҳала чорабини пиёдагард гузаронида шуд. аз 19 феврали соли 2021 то 29 феврал, баъд аз он аз 2 марти соли ҷорӣ то 2 апрели соли ҳамин сол ва инчунин ҳозир ҳам ҳамин чорабиниҳо гузаронида шуда истодааст ва мо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ саъю кӯшиш мекунем ки дар вақти гузаронидани чорабиниҳои мақсаднок ба номи пиёдагард маҳз ба он самтҳоеро пешбарӣ кунем ки ба онҳо барои паст кардани сатҳи садаманокӣ аз тарафи онҳо, баланд бардоштани интизоми онҳо ва инчунин дар сари вақт ошкор ва пешгирӣ кардани он қоидаворонкунӣ ки аз тарафи пиёдагардон мешавад, ба воситаи васоити вахбори умум паҳн кардани он қоидаворонкунӣ ки аз тарафи онҳо мешавад ки дигар пиёдагардон бинанд, хулоса баронанд. Инчунин хеле ки худатон шоҳиди ҳол шуда аз наварҳо шаҳрвандон дида истодаанд ба номи эстакаде ки аз маҳалли қарияи болото 82 сар мешавад. ҳаракати пиёдагардон рӯз ба рӯз зиёд шуда истода буд ва баъди гузаронидани манами чорабиниҳои мақсаднок бисёр шаҳрвандон аллакай фаҳмиданд ки онҳо ки ҳамин кор иштибоҳи худашон фаҳмиданд, ҳамин амалиёти мо маҳз ба фоидаи онҳо аст, маҳз ба фоидаи худи пиёдагардон ки онҳо ҷони худро зери хатар нагузоранд. дар дигар кӯчаҳо манам хиёбони Саъди Широзӣ, Ғафуров, Неъмат Қарабоев, қариб дар тамоми шаҳри Душанбе имрӯз бо супориши роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ гурӯҳҳои кори ҷудо шудааст. онҳо амал мекунанд. ин гурӯҳҳои кори мунтазам доимо амалкунанда мешаванд барои он ки ҳодисае ки дар вақтҳои охир рух доданд моро вазифадор карданд ки дар ҳамин самт корҳои худро доимӣ яъне мунтазам баромонем. аз шумораи умумии садамаҳо роҳ нақлиётӣ ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба вуқӯъ пайваст зиёда аз 51% зеркунии пиёдагардон ташкил медиҳад. замон шаҳодат медиҳад ки туғул маърифати ҳуқуқии шаҳрвандони мо ба дараҷаи нарасидааст. бинобар ин онҳо дидаву дониста роҳҳои мошингардро аз куҷое ки хоҳанд гузашта убур мекунанд. чӣ тавре ки аз наворҳо бармеояд сабабу омилҳои зерикунии пиёдагарданд. ин якум нодуруст убур намудани кӯчаву роҳҳо аз тарафи пиёдагардон, дуюм истифода набурдани гузаргоҳҳои зеризаминӣ, рӯизаминӣ ва назди чароғакҳои роҳнамо, сеюм ин шитобкорона якбора ба қисмати роҳ мошингард баромадан. чӣ тавре ки аз наворҳо бармеояд ҳатто ҳолатҳое ҳастанд ки калонсолон кӯдакони хурдсоли худро ҳатто ҳангоме ки ҳаракати воситаи нақлиёт тавассути қатораҳо иҷоза дода шудааст, шиданоки воситаи нақлиёт, анбӯҳи воситаи нақлиёт ба чашм мерасад, онҳо кӯдакони хурдсолро ба қисмати рӯи мошингард гузаронида дар бисёр ҳолатҳо ҳастанд. мешавад ки ҳолатҳое ки боиси зеркуниву ба ҳалокат расидани шаҳрвандон гарданд. хуб, то кай нозири роҳ бо мошини хизматӣ дар канори роҳ истода ба пиёдагард интизом меомӯзад? дар вақти гузарондани чорабиниҳо шаҳрвандоне буданд ки ҳамин саволро ба мо ҳам гузоштанд ки мисол бо истифода аз асбобҳои баландгӯя гап задан дигару дигар ба баъзан вақт онҳоро ба ташвиш меорад ё безобита мекунад. фаъолияти кори мо пеш аз ҳама яъне аз бурдани корҳои тарғиботи ташвиқотӣ албатта бениҳоят алоқаи зич дорад, лекин ҳамин ҳам бояд бо маврид бошад, яъне дар ҷойҳое бошад ки яъне ки ин кори мо ҳам ба манфиати кор ва манфиати ҷомеаи шаҳрвандӣ бошад. хеле ки мана худатон дар наворҳо дида истодед, ҳамарӯза сокинони пойтахти азизамон шоҳиди ҳол ҳастанд. мутаассифона
ҳаракати пиёдагардон дар кӯчаҳои шаҳри душанбе на он қадар хуб аст ва бисёри онҳо барои аз байн бурдани ҳамин гуна қоидаверуниҳом дар андеша ҳам нестанд. рости гап вақте ки дар ҳақиқат як кормандони бозрасии давлати автомобилӣ талаботҳои қонуниро аз пиёдагардон талаб мекунанду онҳо боз дидаву дониста хандида ё ин ки гӯё ки онҳо барои онҳо ин ягон таъсире намерасонад, гузашта ҳаёти худро зери хатар мегузоранд ва ҳаракати воситаҳои нақлиёт монеагӣ мекунанд. ҳар як роҳ ин талаботи худро дорад. роҳи сиёсатҳое ки сохта шудааст, ин пеш аз ҳама мақсади асосии ҳамин сохтмони ҳамин роҳ ба он роҳ монда шудааст ки ҳаракати воситаҳои нақлиёт, яъне дар ин ҷо тезтар ки бинобар вуҷуд доштани гузаргоҳи зеримизаминӣ бояд ҳаракати воситаҳои нақлиёт бемалол бошад ки яъне тамбашавиро дар ҳамин сар карда аз кӯчаи Исмоили Сомонӣ то баромадан аз дарвозаи ғарбии шаҳри Душанбе камтар кунад. мутаассифона шаҳрвандон гузаргоҳи зеризамини бисёрашон баҳонаҷӯӣ мекунанд ки бар онҳо дуртар аст. лекин онҳо дар ҳамин минтақа ки дарозии ӯ қариб 2 километр 100 метрро ташкил мекунад, қариб дар ҳамаи ҷо мегузаранд. баъзе ҷойҳое ки умуман барои гузаштан ғайриимкон аст, ҳамон ҷо мегузаранд. баъзе шаҳрвандон ё ин ки иштирокчиёни ҳаракати роҳ ҳастанд ки онҳо муҳтоҷи дастгирӣ ё ин ки тарбия ҳастанд. мутаассифона аз ҳама аламовар ё ин ки даҳшатовар ё ин ки зарур ҳамин аст ки бисёр иштирокчиёни ҳаракати роҳе ки дар ҳамин минтақаҳои осебпазир хеле ки ман қайд карда мегузаранд, на онҳо ҳамашон хурдсол ҳастанд. бисёри онҳо донишҷӯ ҳастанд. донишҷӯ ин шахсе аст ки баркамол аст, шахсе аст ки ҳуқуқҳои худро аз ҳама беҳтару хубтар медонад. ва ин ки шахсони калонсол ҳастанд ё бисёр шахсоне ҳастанд ки хандида мегузаранд. хай мо ҳар баҳонаҳое ки онҳо дар ҳақиқат баҳонаи асосӣ шуда наметавонанд. вақте шумо аз пиёдагард мепурсед ки барои чӣ аз ҷои номуайяншуда роҳро убур кардӣ ва ё дар ҷавоб чӣ мегӯянд? баҳона аз он мекунанд ки зарур ҳастанд ё ин ки барои онҳо гузаштан аз гузаргоҳи зеризамини камтар вақти зудтарро талаб мекунад. дигару дигар умуман ин баҳона ҳам шуда наметавонад. гузаргоҳҳои пиёдагард мувофиқи талаботи шаҳрсозиву роҳсозӣ дар фосилаи чӣ қадар бояд сохта шаванд? чӣ гуна муқаррароту талабот дорад? албатта ки чӣ хеле ки қайд кардем, талаботҳои роҳ ҳар гуна мешавад. албатта талаботҳои меъёрҳои қоидаҳои шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон барои гузаргоҳҳои зеризаминӣ ё болои заминӣ ё ин ки зери заминӣ мутобиқи ҳамин талабот аз 3 январи соли 2018 масофаи дастрасӣ, яъне масофаи байни ҳамин гузаргоҳҳои зеризаминӣ ё болои заминӣ набояд ки аз 300 то 400 метр зиёд бошад. дар ҳамин масофа қонунгузор муайян кардааст ки гузаргоҳҳои зеризаминӣ ё болои заминӣ сохта шаванд. ва ҳозир барои таъмини бехатарии иштирокчиёни ҳаракати роҳ бо ташаббуси бевоситаи роҳбарияти риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе мо дар якчанд ҳамон минтақаҳои осебпазире ки дар шаҳри Душанбе имрӯз ҳастанд барои бунёд ёни аз навсозии ҳамин гуна гузаргоҳҳои рӯи заминӣ пешниҳодҳо кардагием ва доимо рафти роҳсозӣ иншоотҳои роҳ зери назорати кормандони бозрасии давлати автомобилӣ ҳаст. ҳар як камудие ки дар сар кардани лоиҳа ё баъд аз он албатта ки ошкор мешавад, мо ӯро ба пуррагӣ меомӯзем ва дар асоси талаботи меъёрҳои қабулшуда барои ислоҳи онҳо ба мақомотҳои дахлодор пешниҳодҳои рисол карда мешавад. чораҳои таъсиррасон аз қабили ҷаримабандии пиёдагардон манфиатовар ҳаст? манам тибқ талаботи моддаи 340 қисми 1 кодекси ҳуқуқи ранкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як нафаре ки бархилофи талаботи қоидаи ҳаракат дар роҳ амал мекунад, роҳи мошингаро аз ҷои номуайяншуда мегузарад, ба маблағи 7 сомону 50 дирҳам ба ҳар як қоидаверункунанда ҷарима ситонида мешавад. чанд нафар ҷарима карда шуданд дар ин муддат? дар ин муддат ва ҳангоми ҷаримабандӣ шаҳрвандон чӣ бархурд мекунанд бо шумо? хеле ки ман қайд кардам, дар давраи гузарондани чорабинии мақсад 12974 шаҳрванд иштирокчиёни ҳаракати роҳ яъне пиёдагардон ба маблағи 7 сомони 50 дирҳам ин ба ҷарима карда доштанд. 970,080 сомони даром ташкил мекунад.
мақсади асосии мо ин ҷарима кардан нест. бале мақсади асосии мо протокол кардан нисбати қоидаҳои ҳаракати роҳ нест, лекин мақсади имрӯза ман мегузаронидани ҳамин гуфту шунид ба корҳое ки ҳаррӯза мо корҳои табоғоти ташкилотӣ мебарем, яъне ба самти аҳолӣ бори дигар расонидан ки онҳо ҳангоми гузаштан аз кӯчаҳо танҳо аз ҷойҳои гузарангӣ барои онҳо муайян карда шудааст, яъне қонунгузор роҳи пиёдагард, роҳи зиризаминӣ ва роҳи автомобилгардро аллакай ҷудо кардааст ва ба ҳар як кас дар доираи имкониятҳои роҳгардӣ ё ҳаракати воситаи нақлиёт яъне имҷозат дода шудааст. Бисёр онҳо дар наворҳо меафтанд, мо ба бисёри онҳо гап суҳбатҳо меорем, лекин на он қадар натиҷаи хуб ба даст омада истодааст. онҳо ҳаминро гӯё ки ягон ҳеҷ чизам ҳисоб намекунанд. ҳамин шабу рӯзе расидааст ки яъне масъулияти шаҳрвандӣ бояд баланд бардошта шавад. худи шаҳрвандон бояд аллакай фикр кунанд, ҳис кунанд, вазифадор ҳастанд ки манамин барои таъмини худашон, таъмини дигар иштирокчиёни ҳаракатиро онҳо саҳмгузор бояд бошанд. инро қонунгузор муайян кардааст ва боварӣ дорем ки аз ин наворҳо боз як хулосаи ҷиддӣ аз ҷомеаи шаҳрвандӣ ба миён меояд. ташаккури зиёд. дар масъалаи дарсҳои бисоата ки дар муассисаҳои таълимӣ баргузор карда мешаванд, хонандаҳои мактаб огоҳ карда мешаванд, қоидаҳои ҳаракатиро омӯзонда мешавад, хуб натиҷа чӣ гуна аст? дар шаҳри душанбе 182 адад муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ вуҷуд доранд ки дар онҳо зиёда аз 254945 нафар хонандагон таҳсил мекунанд. дар тамом муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ҳудуди пойтахт буда тибқи фармони вазири кори дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар асоси ин боз фармони вазорати маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 августи соли 2002 дар бораи ташкил намудани манами нозирони навраси ҳаракат дар роҳ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ. нозирони навраси ҳаракат дар роҳ инҳо аз ҳисоби хонандагони болаёқатманди ин ё он муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ таъсис дода мешавад. мақсаду мароми онҳо ин тарғиб ва ташвиқи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар ҳамин муассисаи таҳсилоти миёнаи бо синфҳои поёнӣ мана гузарондани дарси кушод оиди қоидаи ҳаракат дар роҳ ки мана боиси пешгирӣ ва коҳиш додани сатҳи саданамокӣ бо иштироки манам хонандагон мегардад. мана чӣ тавре ки аз таҳлилои мо бармеояд дар 3 моҳи сипари гашта хушбахтона мо нисбат ба соли гузашта ҳам аз ҳисоби содиршавии садамаҳои нақлиётӣ ва ҳам ба ҳалокат расидан ё ба ҷабрдидагон нисбат ба соли гузашта шумораи содиршавии садамаҳои мо коҳиш ёфт. яъне барои кӯдакҳо хурдсолон махсусан дар иштироки хонандагон ва ноболиғони синни томактабӣ мо ҳаминро таклиф дорем ки ҳамин дарси қоидаи ҳаракат дар роҳ ҳамчун дар сметаи дарсҳои асосӣ ворид карда шавад. бисёр хуб мешуд ки роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ омӯзиши ҳамин фанҳоро ба зиммаи шахсоне мегузоштанд ки онҳо дар ҳақиқат худ яъне ки аз қоидаҳои ҳаракати роҳ огоҳии хуб доранд. бигзор якчанд синф якҷоя шуда ҳамин дарс гузаронида шавад. агар зарур шуморанд кормандони бозрасии давлатии автомобилро даъват кунанд. бигзор ки агар шароити корашон мувофиқат кунад аз донишкада ва донишгоҳи техникӣ омӯзгоронро даъват кунанд. мақсад аз гуфтаҳо аз он иборат аст ки ҳангоми гузаронидани дарсҳо бояд ки натиҷаи дилхоҳ диҳанд. натиҷаи дилхоҳ агар натиҳад яъне вақте ки омӯзгор ба дарки дуруст аҳамияти ҷиддии ҳамон талаботро гуфта натавонад, бачаҳо ман боварӣ надорам ки онҳо қадар нақс сарфаҳм раванд. имрӯз шумораи умумии воситаҳои нақлиёт ки дар шаҳри Душанбе ба қайд гирифта шудааст зиёда аз 87 000 ташкил мекунад. ба ғайр аз ин мо таҳлил карда баромадем аз 8 даромадгоҳи асосие ки дар шаҳри Душанбе ҳаст дар як рӯз зиёда аз 43 000 воситаи нақлиёт ба шаҳри Душанбе медарояд. ва албатта ин падару модарон ҳар як шаҳрванди шаҳри Душанбе роҳбарони корхонаҳо ташкилотҳоро роҳбарони мактабҳои таҳсилоти миёна умумиро роҳбарони донишгоҳ ва донишкадаҳоро вазифадор мекунад ки барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ пеш аз ҳама барои пешгирии ҳодисаҳои роҳи навосхилотӣ онҳо бояд саҳмгузор бошанд. иштироки
وسیع جامعه ضرورت آن را آمده است همیشه بروز. اگر همه کار به راه مانده شود آن مشکل هایی که من باوری دارم البته آنها سر میشن، چون که مردم ما مردم فرهنگی است. من باوری دارم که منم کارهای طبقاتی تشکیلاتی که از طرف تلویزیون، رادیو و دیگر سامانه هر روز بوده است امکانیت آن را فراهم می‌آورد که درک درست علاقه به مردم میرسد و اگر همه ما در یک جایگی برای اصلاح همین کمیدو کوشش کنیم، من باور در روزهای نزدیک همین از بین می رود و از بین رفتن او به جز به خود شهروندان جمهوری تاجیکستان با دیگر کسی ضرورتش نیست. وقتی که اویله سالم است، تیج است، البته که دیگر کارهای یعنی خواندن و کار کردن و استراحت کردن و توبت کردن هم خوب برای مانده می شود. امید بر آن میکنیم که شهروندان ما ساکنان پایتخت از خود مسئولیت بلند شهرنشینی نشان میدهند و در فرصت کمترین این مشکل برطرف میگردد. بیننده‌های گرامی، اینجا ما با متخصصان ساحه نقلیات از جمله متخصصان بازرسی دولتی اتومبیل شهر دوشنبه صحبت داشتیم در موضوع سبب، عامل و پیشنهاد و طلبات گذشتن از راه‌های ماشین‌گذار. همه ما در نوبت خود اشتراکچیان حرکت در راه هستیم. بیایید یکدیگر را احترام میکنیم. راه را از جایهای معین شده گذارید.